Салом дӯстон, дар ин видео мо бо воситаи барномаи VK Target дар телефон пул кор мекунем. Силка барои регистрация кардан дар сайт дар поёни видео мешавад. Баъд шумо агар регистрация кардагӣ бошед ё ки регистрация кардагӣ набошед, регистрацияро интихоб менем, мавиқеро интихоб менем, регистрация кардагием дар ин сайт ва через контакт медуроем дар ҳамин сайт ва дар инҷа контактмонро нишон метавад интихоб мекунем, продолжить войти через контакта интихоб мекунем ва мо дар сайт монем ва ҷое ки баланса ҳамҷоро интихоб мекунем ва зароботро интихоб мекунем ва моро дар сайт нишон метавад. Дар инҷа нишон додагие ки мо метавонем суҳбат кунем ва пул кор кунем ва камтар поёнтар меоем ва дар инҷа скачат приложение нависагие, ҳамин скачат приложениеро интихоб менем ва барнома скачат мешавад дар телефони мо ва барнома скачат шид мекушоем барномаро ва дар инҷа толка сейчас интихоб мекунем ва ама обновить нишон додагие, ай шумо боша установить нишон додагие ва установить мекунед барномаро дар телефонтон ва гатоваро интихоб мекунем ва ин сайта маҳкам мекунем. Дар телефонмон VK Target-а мекушоем ва дар инҷа через контакт интихоб мекунем ва дар инҷа логин пароли контактмонро менависем ва IT-ро интихоб мекунем ва мо дар барномамон медуроем. Дар инҷа ҳастаи вступид ва сообщество вступатро интихоб мекунем ва моро дар сайти контакт ва дар инҷа выполнить нависагие выполнитро интихоб мекунем ва моро дар сайти контакт нишон метавад. Дар инҷа подписатсияро интихоб мекунем ва тамом пул дар баланси мо гузаштаг ва гатоваро интихоб мекунем. Дар инҷа галочка нишон додад ки шумо заданиро иҷро карда ва настройкаро интихоб мекунем. Дар настройка бошад, дар инҷа моро социални сектора нишон додагие ки боиси ҳамё пул кор карда мешавад ва агар ҷои уведомление дар галочка монем ва мо дар сообщение хабар меояд ки заданиҳое ки омадан мо дар хабар метаҳад ҳамин барнома. Ва ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.